тадқиқотҳо исбот карданд, ки оилаҳое ки дар он зану мард буҷаро якҷоя ба нақша мегиранд, бо муваффақтар мебошанд. биёед тасаввур кунем, ки агар ҳар як оила ба нақшагирии буҷаи якҷояро сар кунанд, чӣ тағйир меёбад. мисоли Баҳораро дида мебароем. ӯ модар ва зани хушбахт аст. Баҳора омӯзгор ва шавҳараш деҳқон бо даромади хуб аст. пештар онҳо нақша намегирифтанд, зеро ба назар чунин менамуд, ки пулашон расанда буд. вақт мегузашт, писарашон ба донишгоҳ дохил шуду хароҷотҳо афзуданд. бо сабаби набудани пул Баҳора маҷбур шуд, ки аз орзуҳои ба роҳ мондани сихидузандагии худ даст кашад. Баҳора ва шавҳараш дарк карданд, ки новобаста аз даромади мӯътадил онҳо намедонанд, ки пул ба куҷо меравад. онҳо тасмим гирифтанд, ки ҳар як сомонии харҷшударо нависанд ва хароҷоти ояндаро якҷоя ба нақша гиранд. хеле зуд ин анъанаи оилавӣ гардид. ҳоло бошад, онҳо муосиботи оилавиро пеш мебаранд ва ба воситаи ба нақшагирии якҷоя онҳо вазъи буҷаи оилавиро беҳтар гардониданд. якҷоя онҳо тавонистанд барои сехи хурди дузандагӣ пул пасандоз намоянд ва орзуи Баҳораро амалӣ гардонанд. пул ба нақшагир.